Ассалому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷей, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, худованд нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, имрӯза навори беҳтарин, навори хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзон аз шаҳри Душанбе шидагиянд. Навора бо диққат то охир тамошо кунед, лайкҳоро бизанед ва дар канали Арзон Теҷей подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ ё ин ки квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кунед ёки фурӯхтан, марҳамат дар ватсаи ман 911 32 43 44. Суратҳоша қатъи видеоаш дар ватсап партоед. Иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед, лайкҳоро бизанед. Дӯстони азиз, агар ки мисол шумо бихоҳед ки аз нархи навори хонаҳои арзон бохабар бошед, ҳатман дар канали Арзон Теҷей подписатсия кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯзаи хонаи фурӯшӣ ҳастад. Хонаи заминӣ қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Зарафшон мебошад. 3 дар хона ҳастад, 3 сотиқ заминай. Гуфтагӯяд ки даруни хона ремонт надорад. Документош ҳамаш 100% ҳастанд. Свет дорад. Об мешавад моҳи майда. Рӯпарои бозорчаи Зарафшон 3 километр боло Армухон гирди ҳавли маҳкамай. Нархи хонара дӯстони азиз 325 000 сомониш мега. Марҳамат дар рақамҳоро экранда метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо, яъне ки дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Зарафшон мебошад. 5 дар хона гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ ҳастанд. 5 дар хона ва масоҳати заминаш гуфтагӯяд ки бениҳоят калон дар 12 сотиқ замин сохта шудааст. Нархи хонара 430 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат кунед, метавонед дар рақамҳоро экранда 38 22 24 80 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон мебошад, яъне ки Чимтепа, тарафҳои маҳаллаи Дарёобод ҳастад. хона дуошуния ҳастад. 10 дар хона сохтагӣ, яъне ки дар 4 сотиқ замин 10 дар хона, хона дуэтажа сохтагиай. Маршрутка аз Гипразин то пеши хонара меравад. деҳаи сари киштӣ 6 километр дур. нархша 458 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат, срочно гуфтагӯяд, хеле нарха дига намеёбед. 10 дар хона, хона дуэтажа ҳастад. рақамҳо барои тамос 988 03 04 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯпарои бозори Кушониён. 3 дар хона ва дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. хулоса дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. дар масъалаи обу светиш ҳечи гуфтагӣ нестай. марҳамат, метавонед дар рақамҳоро экранда 918 18 56 78 қадим метавонед занг бизанед. ва нархи хонара широи нар апавхоҳаро 350 000 сомониш мега. боз камтараки дигар мега ки арзон мешавад. савдо мешавад дар назди хона. марҳамат, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаи ман роя кунед. дар муддати кӯтоҳ реклама карда фурӯхта медиҳем. иншоалло ки бо дастгирии шумо. мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. хуб дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни Корвон, роҳи Грамзавод мебошад. яъне ки дом лаби раҳда ҳастад. канализатсия, об ва свети шаҳрӣ дорад. хонага дар дуюм этаж мебошад. марҳамат дӯстони азиз, метавонед дар рақамҳоро экранда
нархи хонара 455 000 сомониш мегӯяд. метавонед дӯстон занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. шароинар аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳатман дар канали Арзон ТЖ бидроен подписатсия кунед. иншоалло ки боз хеле хонаҳо ҳама рӯза баҳри шумо пешкаш мекунем. ҳазор раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, ин шашумин эълон ҳастад ки квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. таъмири замонавӣ ва босифат. дом 20 этажа ҳастай. хона дар 10-ум ошёна. дар назди хона садик, мактаб, гимназия, масҷид, бозор ҷойгир аст. оби свет доимӣ ҳастай. доми бек сабур мебошад. лифт ҳоло надорад. сар кардан часпонданша. лифт бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хулоса дӯстон, духонага 44 квадратни метрай дар 10-ум ошёна мебошад. нархи хонара 367 000 сомониш мегӯяд. чизе ки дар эълон мебинед дӯстон, ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат кунед, метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, инаи квартираашам квартираи беҳтарин квартира, яъне ки хонаҳои ремонтҳои замонавӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. духонага масоҳати хона бениҳоят калон 66 квадратни метрай. хулоса дӯстон, гуфтага духонага 66 квадратни метр, хона дом, яъне ки дар 10-ум этаж астай. нархша 530 000 сомониш мега. марҳамат кунед, метавонед дар рақамҳои экранда 902 72 72 69 метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари квартираро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. нарх гуфтагаи охири нархи арзон карданӣ бошед. илтимос беҳуда занг назанед. хона аз 2 ҳиҷра иборат буда дар бинои 20 ошёна дар 10-ум ошёна қарор дорад. яъне ки хона дар доми мастер окей бек сабур мебошад. дар хулоса 3-ум блок тарафи роҳи калон астад. дӯстони азиз, гуфтагие ки электрико, монтаж, евра, шкатура, падмонтаж, ҳамаш падмаяк, ҳамаш қоидавиай. дар ноҳияи Сино духонага 42 квадратни метрай дар 10-ум ошёна, нархаш 320 000 сомонӣ. марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда 011 18 81 81 метавонед ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. ва дӯстони азиз, ин нуҳумин эълон аст ки ишам дар ноҳияи Сино ҳастай, яъне ки дар доми бек сабур дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. духонага 44 квадратни метр, иншам дар 10-ум ошёна ҳастай. срочна фавран фурӯхта мешавад дар доми мастер окей, доми бек сабур дар 10-ум ошёна. лифт кор мекунад, тирезаҳош тарафи балнитса нигоҳ мекунад. савдо баъди дидани хона. илтимос ба телефон қади савдо накунед. нархи хона 305 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 900 23 30 01 метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастай срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. духонага масоҳати хона 56 квадратни метрай ва хона гуфтага ки дар 1-ум ошёна ҳастай. нархи хонара 682 000 сомониш мега. марҳамат кунед, дар рақамҳои экранда
206 11 11 73 قدر میتونید زنگ بزنید. دوستان عزیز باقی سربلند و خانه آباد باشید. لایک ها را بزنید به خاطر مهنت ما. در کانال حتما پادپیسه کنید. زنده و سربلند باشید. خیر تا نوارهای آینده. خدا حافظ.